ҳамоиши ҷумҳуриявии илмӣ методӣ дар мавзӯи муаммоҳои ба ҳисобгирӣ, муҳосибӣ, молия ва идоракунии соҳаи маориф дар шароити рақамикунонии иқтисодиётро роҳбарияти Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ оғоз бахшиданд. Гуфта шуд, ки Тоҷикистон дар ҷодае гузариш ба рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ қадамҳои устувор гузошта истодааст. Дар ҳамин замина сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2025-2030-ро солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намуданд. Зеро ба таъкиди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо назардошти он, ки дар бисёр кишварҳо сатҳи муомилоти ғайринақдӣ аллакай 80-90% ташкил медиҳад, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин гуна шароит фароҳам овардан лозим аст. Тавре иброз гардид, воқеан ҳам солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намудани солҳои 2025-2030 дар ҳошияи раванди рақамикунонии ҷаҳонӣ тадбири муҳим ба ҳисоб рафта, барои дар 5 соли оянда дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани рақамикунонӣ дар мамлакатро тақозо менамояд. Аз ин лиҳоз ҷавононро зарур меояд, ки барои рушду равнақи соҳа дар мамлакат талош намуда, рақамикунониро дар соҳаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, нақлиёт, саноат ва дигар соҳаҳои ҳаётан муҳим дар сатҳи зарурӣ татбиқ намоянд. Иштирокчиёни ҳамоиш зикр намуданд, ки гузариш ба иқтисодиёти рақамӣ барои беҳтарсозии вазъи иқтисодии давлат қадами муҳим аст. Дар идомаи ҳамоиш дар мавзӯъҳои накукоре ва накумарде дар ҷодаи маориф ва илми иқтисод, раванди рақамикунонӣ дар иқтисодиёти бозорӣ, ташаккули салоҳиятҳои идоракунӣ дар низоми тайёр кардани роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, таъсири иқтисоди рақамӣ ба рушди иқтисодиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ғайра маърузаҳо ироа шуд.